имрӯз беш аз 50 нафар ҷавони шаҳри Турсунзода ба сафи артиши миллии ихтиёрӣ сафарбар шуданд. Дар маросими гусели навазкарон раиси шаҳр Сиҷуддин Саломзода, намояндагони мақомотҳои қудратӣ ва волидони даъватшавандагон иштирок карданд. Писарбачагоне ки солҳои 1990-1999 таваллуд шуданд, бояд ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Ҷумҳурии Тоҷикистон барои адои хизмат даъват карда шаванд. Ва имрӯз аввалин рӯзе ҳаст ки бори аввал писарони далери фарзандони шумо, наздикони шумо барои адои хизмат ба ватан даъват гардиданд, ихтиёран ҳозир шуданд. ман ҳамаи шуморо барои сарбаландии фарзандону наздиконатон табрик мекунам. волидони даъватшудагон бо изҳори хушнудӣ аз фазои осоиштаи кишвар гуфтанд ки ҷавонон бояд хидмат кунанд. падару модари даъватшавандагон аз шароити хуби будубоши сарбозон дар қисмҳои низомӣ ёдовар шуда ба фарзандонашон таъкид намуданд ки марзу буми кишварро содиқона ҳифз намоянд. ман аз номи худам ва аз номи бародарон омадиам табрику таҳниаткунӣ омадиам. ман ҳамин гуфтанӣ дорум ки бачаҳое ки хизмат нарафтиянд биан ман бори игид бори биан хизмат кунанд, хизмати модар ватана адо кунанд. зимни маросими гусели навазкарон аз тарафи бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Турсунзода намоишҳои варзишӣ пешкаш гардид. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ ҳунармандони шӯъбаи фарҳанги назди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр бо суруду таронаҳои дилошӯб табъи иштирокчиёни чорабиниро болида сохтанд.